Дуруд, Тоҳири Сафар ҳастам ва дар барномаи хабарӣ ва таҳлилии Ахбори Озодӣ дар хидмати шумо. Имрӯз ҷумъа аст, 22 август, ва дар ибтидо нигоҳе ба сархати чанде аз мавзӯъҳои барнома. Муаллимон маош намегиранд, чун андози давлат сари вақт пардохта нашудааст. Мақомдорони Кӯлоб таъхир дар пардохти музди кори омӯзгорон ва табибонро шарҳ доданд. Аз ҳисоби нарасидани нақшаи қисми даромад маблағ норасоӣ мешавад. Ҳукумати Тоҷикистон саъй дорад қарзҳои хориҷиашро камтар кунад, то барои идомаи бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун сармояи хориҷӣ ба даст биёрад. Қарзи умумии мо аз Эксимбонк 1,5 миллиард доллар буд. Ҳоло 760 миллион доллар ё чизе каму беш аз ин боқӣ мондааст. Заршӯён дар Афғонистон маҷрои Панҷро тағйир доданд ва ба ҳадде ки обаш киштзорҳои ин тарафи марз дар Тоҷикистонро зери об мекунад. Яке аз сабаб аз тарафи давлати ҳамҷивормон ҳамин ба истихроҷи тилло ҳамҷа коркар кесан. Дар минтақаи Кӯлоб ҳазорон нафар аз кормандони идораҳои давлатӣ ва бахусус омӯзгорон музди кори хешро нагирифтанд. Бисёре аз онҳо, ки зиндагиашон сахт вобастаи музди ҳар моҳ аст, маҷбур шуданд қарз бигиранд, маҳсулоти хӯрока бихаранд, то аҳли хонаводаашон гурусна намонад. Мақомоти Кӯлоб мегӯянд, сабаб напардохтани молиёт ба буҷаи давлат ба қадри кофӣ аст ва масъаларо ба зудӣ ҳал мекунанд. Гузоришро дар ин бора ҳамкори мо Мирзонабӣ Холиқзод тақдим мекунад. Дар Кӯлоб як қисми кормандони соҳаи тиб ва фарҳанг шикоят доранд, ки то ҳол маоши моҳи июлашонро нагирифтаанд. Ҷура Салимов, корманди беморхонаи кӯдаконаи рақами 2 шаҳр, мегӯяд, маҷбур шуд, то ба Вазорати молия шикоят барад. Молияи республика дар телефон шояд исусакам баромам ман гап задам, ман бо дигар одаморо гап задам, мега ин шаҳр қати молия дар инҷа мега ҳама гирифта, не бародар, ҳама нагирифтааст. Чун вақтам дар кошоз мерам, ҳама муҷроро медарам, коргароро, 300 коргаре манама гуфтам, гӯш киши раис ака, мо фарзандаи валӣ дорем, мисолан камилятӣ дорем, се чор мактаб мактаб ака. Кормандони шӯъбаи фарҳанги шаҳри Кӯлоб ҳам то рӯзи 21 август маоши моҳи июлашонро нагирифтаанд. Онҳо аз 15 август ба ин тараф ба Радиои Озодӣ шикоят доранд, ки маоши онҳо ҳар моҳ бо чунин дермонӣ дода мешавад. Дар шаҳрдории Кӯлоб аз пардохт шудани рухсатпулии омӯзгорон гуфтанд, аммо соҳаҳои дигари буҷавӣ ёдовар нашуданд. Зиёда аз 47 мактаб аллакай рухсатпулиро ба пуррагӣ гирифта, ҳамин панҷ шашта мактаб дигар мондагист, ки рӯзҳои наздик дар асоси иҷрои нақшаи моҳи июл ба пуррагиро мегиранд. То охири моҳи июл дар минтақаи Кӯлоб бахши бузурге аз омӯзгорон рухсатпулиашонро нагирифта буданд. Ин мушкил ҳар сол дар минтақаи Кӯлоб рух медиҳад ва омӯзгорон рухсатии худро дар аввалҳои август мегирифтанд. Дар риёсати молияи минтақаи Кӯлоб сабабашро шарҳ доданд. Умум дар вилояти Хатлон ҳамагӣ аз тарафи ду се ноҳия пурра дода мешавад, ки онҳо ноҳияҳое ки худ маблағгузоранд, нақшаҳошон чун муайян мекунанд, нақшаҳошон мерасад. Аз дигар ноҳияҳое ки маблағҳои дар мусоидати молиявӣ, яъне дар субвенсия шидагианд, нақша чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, 12 моҳда музди меҳнат тақсим мешавад. Рухсатии меҳнатӣ дар як ҳолате меояд, ки ҳам музди маоши ҳам моҳай, ҳам рухсатии қариб 2 моҳи дигарро дар бар мегирад. Аз ҳисоби нарасидани нақшаи қисми даромад маблағ норасоӣ мешавад. Чанд рӯз пеш сардори сарриёсати молияи вилоят аз пурра пардохт шудани маоши омӯзгорон хабар дода буд, аммо дар ин хабар аз пардохт шудан ё нашудани кормандони соҳаи тиб ва фарҳанг дар вилоят чизе нагуфт. Муовини раиси вилоят мегӯяд, ки ноҳияи Ёвон ва шаҳри Левакан ба буҷаи вилоят 42 миллион сомонӣ ҳиссаи худро ҷудо накарданд. Дар нимсолаи аввали соли 2025 нақшаи андозҳоро шаҳр ноҳияҳои Ёвон 38,5 миллион сомонӣ ва Левакан 6,5 миллион сомонӣ таъмин карда натавонистанд, ки аз ин ҳисоб ба бюҷети маҳаллӣ 45 миллион кам ворид шуд. Вақте ки бюҷети шаҳр ноҳияҳо иҷро намешавад, хоҳем нахоҳем, он ҳиссаҷудокуние ки ба бюҷети вилоят бояд равона гардад, иҷро намешавад. Ҳоло ба буҷаи вилояти Хатлон шаҳри Норак, ноҳияи Данғара ва Ёвону Левакан ҳисса ҷудо мекунанд. Аз буҷаи вилоят ба шаҳру ноҳияҳои дотатсионӣ маблағи муайяне дода мешавад. Кӯлоб аз он шаҳрҳое ҳаст, ки аз буҷаи ҷумҳурӣ ва вилоят маблағи муайяне мегирад. Дар сурати сари вақт ворид нашудани ин сармоя, маошҳо дер пардохт мешаванд. Ва ҳукумати Тоҷикистон мегӯяд, бо мақсади ҷалби сармояи хориҷӣ барои идомаи бунёди нерӯгоҳи Роғун, ки ба миллиардҳо доллар эҳтиёҷ дорад, қарзҳои хориҷии худро кам кардааст. Кам шудани қарзи хориҷӣ ба ҳадди саломати иқтисод ва ё тавоноии буҷаи давлатии ҳар кишварро нишон медиҳад. Аммо суол ин аст, ки то куҷо коҳиши қарзи берунӣ сабаб мешавад сармоягузорони хориҷӣ пули зиёдеро бигиранду бо шитоб барои анҷоми сохтмони нерӯгоҳи Роғун ба Тоҷикистон биёянд. Барот Юсуфӣ гузориш медиҳад. Тоҷикистон ба хотири ҷалби сармояи бештар барои идомаи бунёди нерӯгоҳи Роғун ҳаҷми қарзи берунии худро коҳиш додааст. Файзиддин Қаҳҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, гуфт, коҳиши қарз нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ эътибори кишварро дар назди сармоягузорон ва ниҳодҳои байналмилалии молиявӣ боло мебарад ва кишвар имкон меёбад барои тарҳҳои стратегии чун Роғун қарзу грантҳои боимтиёзтаре ҷалб кунад. Албатта, ман барои Роғун ба он мақсад гуфтам, ки нишасти баъдӣ, агар мо гӯем, ки не, қарзи берунаи мо имрӯз 3,1 миллиард нест, масалан, 4 миллиард аст ё зиёд аст, яъне шумо огоҳӣ дошта бошед, ки муҳимтарин қарзҳое, ки масалан ҷалб шудан, дар давоми ҷалб шудан ё ҷалб мешаванд, яъне маблағҳое ҳастанд, ки бевосита ба чунин иншооти бузургҳаҷм аст, ки масалан воқеан ба аксари нишондиҳандаҳои мо таъсир мерасонанд. Ва ҳадаф ин набуд, ки мо масалан сиёсати кишварро дар назди созмонҳои молиявӣ нишон диҳем, ки имрӯз масалан қарзи берунаи мо ҳамагӣ 21 фоизи маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аст. Сандуқи байналмилалии пул, ки Тоҷикистон солҳои ахир барои дарёфти қарзу грантҳо аз ин ниҳод мушкил дорад, низ дар гузориши ахираш рӯзи 8 июл навишт, Тоҷикистон тавонистааст таносуби ҳаҷми қарзи давлатиаш нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 51 дарсади охири соли 2020 ба 25 дарсади охири соли 2024 бирасонад. Ба арзёбии ин ниҳод, рушди устувори иқтисоди Тоҷикистон дар 5 соли ахир боиси беҳтар шудани раванди пардохтпазирии қарзи давлатӣ шудааст. Аммо дар баҳси пардохти қарзи хориҷӣ ҳамеша бозгардонидани қарзҳои Чин, ки шарту шароити он шаффоф нест, пурсару садо будааст. Вале вазири молия мегӯяд, Чин дигар қарздиҳандаи асосии Тоҷикистон нест. Никаких задержек по оплате нет. Мы вот в год два раза по Ягон хел таъхир дар пардохти қарз нест. Мо дар сол ду дафъа тибқи тарҳи муайян пардохт мекунем. Пардохти охирини мо 47 миллион доллар буд, ки дар моҳи июл пардохтем. Моҳҳои октябр, ноябрро интизорем. Қарзи умумии мо аз Эксимбонк 1,5 миллиард доллар буд. Ҳоло 760 миллион доллар ё чизе каму беш аз ин боқӣ мондааст. 760 миллионов, может быть, там доллар больше, но Абдуллоҳ Ашуров, таҳлилгари иқтисодӣ, мегӯяд, ҳоло Тоҷикистон воқеан ба қарзҳои хориҷӣ бо имтиёз ниёз дорад, ҳарчанд расидан ба ин орзу бисёр сахт аст. Тоҷикистон дар чанд соли ахир маҷбур шуд, ки масалан бо фоизҳои нисбатан гаронтар, мисли евробондҳо, қарзро ба даст биёрад ва онро ҳоло пардохт мекунад. Аз ҷумла, барои мисол, чанд соли ахир Тоҷикистон талош дорад аз Сандуқи байналмилалии пул қарзҳои хуб, имтиёзнок ба даст биёрад, вале ҳарчанд ҳоло муваффақ нашудааст, вале умед ҳаст, ки бо поён рафтани сатҳи қарзи хориҷии Тоҷикистон кишвар метавонад аз ин созмон ҳам қарзҳои имтиёзнок ба даст биёрад. Рӯзи 15 август оҷонсии ҷаҳонии S&P Global Rating эътибори қарзии Тоҷикистонро бо назардошти пули муҳоҷирон ва фурӯши тилло баҳои B дода, дурнаморо мӯътадил ва устувор номид. Аммо вобастагии зиёд ба бозори меҳнати Русия, эҳтимоли тағйир дар маблағгузории Роғун ва қарзи корхонаҳои давлатиро аз хатарҳое донист, ки метавонанд ин эътиборро поён оранд. Ба гуфтаи ин созмон, бо вуҷуди рушди босуръати саноат, Тоҷикистон ҳамоно ба маблағҳои интиқолии муҳоҷирон, махсусан аз Русия, бастагӣ дорад, ки дар соли гузашта 48 дарсади маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил додааст. Дар ҳоли ҳозир ҳаҷми қарзи давлатии Тоҷикистон 3,6 миллиард долларро ташкил медиҳад, ки 3,1 миллиарди он қарзи хориҷӣ аст. Дар 3 соли ахир Тоҷикистон тавонистааст, ки барои сохтмони Роғун наздик ба 2 миллиард доллар ҷалб кунад. Бо вуҷуди ихтисос додани 3,8 миллиард сомонӣ дар соли 2025 аз буҷаи кишвар ба ин нерӯгоҳ, барои бунёди пурраи он тахминан 4 миллиард доллари дигар зарур аст. Ин афзоишро мақомот ба боло рафтани нархҳо бастагӣ медиҳанд, вале мунтақидон мавҷудияти фасодро низ рад намекунанд. Дар ҷануби Тоҷикистон хатари аз маҷрояш берун шудани рудхонаи васеи Панҷ дар яке аз гӯшаҳои он сол ба сол зиёдтар мешавад. Сабаб ҳам табиӣ ё баланд шудани сатҳи рудхона нест, балки таъсири дасти инсоният аст, ки ба табиат садамаи зиёд мезанад. Дар он тарафи рудхона, яъне дар Афғонистон, заршӯӣ ба ҳадди авҷ гирифтааст, ки маҷрои Панҷро ҳам тағйир медиҳад. Маҳмудҷон Раҳматзода, хабарнигори мо дар Кӯлоб, гузориш дорад. Ба соҳаи саноатӣ табдил ёфтани заршӯӣ дар Афғонистон майли маҷрои руди Панҷро ба самти Тоҷикистон ва ҳамчунон хатари селу обхезиро дар ин сӯи марз бештар кардааст. Сардори идораи кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар минтақаи Кӯлоб мегӯяд, сарбанд ва обанборҳои заршӯӣ дар он сӯи марз боиси тағйири маҷро мешаванд. Яке аз сабабош ҳамин чӣ шидан, онҷо омадан дидан, яке аз сабаб аз тарафи давлати ҳамҷивормон ҳамин ба истихроҷи тилло ҳамҷа коркард кесан чиё сос кардагия, ин дамбое ки кадестан, ҳамон камтар маҷрои об тарафи Тоҷикистон овардааст. Заршӯии саноатӣ дар Афғонистони ҳамсоя 3 сол пеш сар шудааст ва тағйири маҷро тарафи Тоҷикистонро водор мекунад даст ба соҳилбандӣ занад. Ин равандро як ҳайати давлатӣ таҳти сарварии муовини сарвазир назорат мекунад. Моҳи гузашта ҳайат аз минтақаҳои хатарнок дар ноҳияҳои Ҳамадониву Фархор дидан кард. Қарор шудааст, ки аз сӯи Тоҷикистон обгардонҳои калон сохта шаванд. Вазорати корҳои хориҷӣ ҳамаро ҳамҷо муваззаф кардагиан, ҳозир ҳамин қати корбар лоиҳа шидаги ҳамун сарбанде ки шумо гуфтед, ҳамин насиҳат канал Чӯбек тарафи ҳамҷа то дарозии 5 километра ҳамҷода чӣ мешавад, соҳилбандию обгардонҳо шуқурҳои калон калон сохта мешаванд. Бо дигар шудани маҷро соҳили Панҷ ба деҳоти наздимарзӣ наздиктар мешавад. Соли гузашта деҳаҳои ноҳияи Фархор зери хатари обхезӣ буданд. Бо гузошта шудани тахтасангҳо пеши роҳи хатар гирифта шуд. Раиси ноҳияи Фархор гуфт, ки ин кори соҳилбандӣ то ҳол давом дорад. Кубикои мо рехта истодем, ҳар додан, ҳамеша давлат ӯзи дод, 20 тонна сарядка ҷудо кардан, 15 тонна алка омада расид, тақсим карда додан, омада кор рафта истодааст. Ҳоло дар соҳили Панҷ на танҳо афғонҳо, балки чиниҳо ҳам ба дарёфти тилло машғуланд. Гурӯҳе аз онҳо аз марз гузашта вориди Тоҷикистон гашт ва боздошт шуд. Чанде пеш ҳукумати Толибон дар ин ҷо бо сармоягузории Чин боз як корхонаи заршӯӣ таъсис дод. Оби Панҷ дорои хокаи тилло аст ва ҳукумати Тоҷикистон ҳам дар фикри ташкили корхонаҳои заршӯӣ дар соҳили ин руд аст. Вале алҳол танҳо бо устувор кардани соҳил ва пешгирӣ аз сел машғул мебошанд. Шаҳрвандони Тоҷикистон ҳанӯз ҳаққи заршӯӣ дар ин минтақаро надоранд. Ва ҳукумати Тоҷикистон аз бими афзоиши бемории ВИЧ-СПИД ё сирояти вируси норасоии масунияти бадан дастур додааст механизми муоинаи ҳатмии тиббии муҳоҷирони корӣ бозгашта ба ватан таҳия шавад. Сабаби ин пешниҳод зоҳиран афзоиши босуръати беморӣ дар байни муҳоҷирони корӣ аст, ки бехабар аз мавҷудияти вирус дар бадани хеш ба хона бармегарданду ба дигарон ҳам сироят мекунанд. Дар як санад аз ҷаласаи Кумитаи миллии ҳамоҳангсози мубориза бо бемории вирусии норасоии масунияти бадан, сил ва вараҷа, ки Радиои Озодӣ онро дид, чанд вазорат ва идора дар Тоҷикистон аз ҷумла Вазорати тандурустиро ӯҳдадор карданд бо мақсади пешгирии паҳн гардидани сирояти вируси норасоии масунияти инсон механизми ҳатмии гузаштан аз муоинаи тиббӣ баъди бозгашт ба хориҷи кишвар аз хориҷи кишварро омода намоянд. Бар асоси омори расмӣ соли 2024 ҳар севумин нафари гирифтор ба вируси норасоии масунияти бадан дар Тоҷикистон муҳоҷири корӣ будааст, дар ҳоле ки соли 2020 дар онҳо ҳар шашумин нафар буданд, ки вируси ВИЧ-СПИД ба онҳо сироят кардааст. Дар Тоҷикистон бештар аз 15 ҳазор нафар гирифтори вируси норасоии масунияти бадан сабти ном шудаанд. Ва 15 дақиқае ки барои барномаи хабарӣ таҳлили Ахбори Озодӣ доштем ба поён расид. Агар майли дидани видео ва хондани хабарҳои бештарро доред, пас сари бизанед ба вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Инстаграм ва Фейсбук. То дидор дар барномаҳои дигар.